салом дӯстон, айни замон дар кӯчаи айнӣ қарор дорем назди чордома. Дар ин ҷо худи чордомаи гардиши фурудгоҳ ва аз ин тараф рост роҳ ба сӯи Садбарг, аз ин тараф бошад сеюм база. хонаи фурӯши имрӯзамон дар 13-ум ошонаи ман амин бинои 16 ошонага ҷойгир аст. тирезаҳояш раи калонро нигоҳ мекунад. бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ якхонага духонага кардагианд бо масоҳати 5 метри квадратӣ дар 13-ум ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 16 ошона иборат аст. доми бухоро палас мебошад. кӯчаи айнӣ бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз самти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо меҳмонхона, ҳаммом, ҳоҷатхона, ошхона ва ҳуҷраи хоб дар ин ҷо бошад. роҳ рафт дӯстони азиз. якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона дӯстони азиз. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. дар ин ҷо теғзона. тирезаҳои хона тарафи раи калонро нигоҳ мекунад. кӯчаи айнӣ бениҳоят минтақаи хуб аст дӯстони азиз. худи биноям дар назди чордомаи гардиши мебошад. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. маркази шаҳр. дар ин ҷо ҳамон ва ин бошад ҳоҷатхона. системаи вентилятсия ҳаст. ошхона. ҳама чизҳои хона нав мебошад. ва ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ ҳуҷраи хоб аст дӯстони азиз. нархи хона бошад $70,000. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида маслиҳат кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва дӯстони азиз, меҳмонхона ва ҳуҷраи хоб тёпли пол дорад. мана ин переключатсия мебошад. марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамаи 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.